рӯзи 16 июн президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз ноболиғон бошад 134 нафар ноболиғ мебошад. Аз куҷо фаҳмем? Ответи РВП-ра. Салом тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Информатсияи нав пешкаши шумо мегардонем. Чиқеле ки аз номи видео дидем, аллакай маълум аст дар чӣ масъала суҳбат мекунем. Дар ин бора бисёри нафарот аллакай огоҳ ҳастен, вале боз мо подробни пирратар барои шумо мефаҳмонем. Касе ки аз канали мо ҳар рӯза информатсияҳоро интизор мешавад, мегӯем ки видеоҳои мо барои ҳамон нафарҳоe. Интизор бошед ва худо хоҳад мо ҳамхеле видеоҳоро пешкаши шумо кардан мегирем. нафарҳое ки дар шаҳри Москва қарор дорем, барои шумо стоматологи тоҷик дар кор бошад, марҳамат номерои телефонаш мебарояд, занг бизанед, бирем проблемаҳои дандони худтона ҳал бикунед. Беш аз 18 000 маҳкумшуда дар ҷумҳурии Тоҷикистон авф мешавад. яъне ки бо қарори президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон золотая амнистия мешавад. рӯзи 16 июн президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон қонуни авфро имзо кард, ки тибқи он давоми 2 моҳ 18038 маҳкумшуда, ки аксарашон дар зиндон адои ҷазо мекунанд, ба озодӣ мебароянд ва ё муҳлати ҷазояшон кам карда мешавад. бо вуҷуди ин, барои гурӯҳе аз маҳбусон маҳдудиятҳо гузошта шудааст ва қонуни авф онҳоро фаро намегирад. хадамоти матбуоти раиси ҷумҳурии Тоҷикистон навиштааст, ки тибқи қонуни авф аз ҷумла 11305 кас аз зиндон, боздоштгоҳ ва ҳабси сукунатӣ раҳо мешаванд. муҳлати ҷазои 6733 нафари дигар кам карда мешавад. 507 зан, ки дар зиндонҳо адои ҷазо мекунанд, 248 тан озод шуда, муҳлати адои ҷазои 259 зани дигар кам мешавад. аз 507 зан 248таш озод мешавад ва 11 000 нафари дигар бигӯем ки аз колонияҳои анъамии ислоҳӣ озод мешавад ва 6000 нафари дигар муҳлати ҷазошон кам карда мешавад. аз ноболиғон бошад 134 нафар ноболиғ мебошад, ки ҳози адои ҷазо карда истанд. 99 нафараш аз мақсад зиндон озод мешавад ва нисбати 35 таи дигарш муҳлатҳои боқимондааш мақсад ки кам карда мешавад. қонуни авф барои занон, ноболиғон, мардони аз 55 сола боло, маъюбон, шахсони гирифтори бемориҳои вазнин, иштирокчиёни амалиёти ҷангӣ дар ҳудуди дигар давлатҳо, ки тибқи қонунгузорӣ сафарбар шуданд, шахсоне ки мукофотҳои давлатӣ доранд ва шаҳрвандони хориҷӣ аз адои маҳрумият аз озодӣ ва адои дигар ҷазоҳо озод карда мешаванд. дар муддати 2 моҳи 18 000 нафаре ки дар қонуни авф ворид шудагӣ ҳастанд, бигӯем ки муҳлатҳошон кам мешаваду ба озодӣ мебароянду анъамии корҳо ба анҷом мерасад. ин бода як информатсияи нав хостем ба маълумоти шумо бирасонем. бисёри нафарҳо қариб ҳар рӯз дар ин масъала савол медодем ва ина хушбахтона вақташ расиду қонуни авфам ба имрӯз аст. комментарияҳои шуморо мехонем камтар ва ба саволотон ҷавоб мегардонем. бо диққат гӯш бидинем. як нафар нависонда: ассалому алайкум акаи Сорбон. аэропортҳо маҳкам шидиянд мегӯянд. рост бошад? дар масъалаи маҳкам шидани рейсҳо дар канали Сомониён видео парвтаем, дуроин тамошо кунед. информатсияи пирра ҳастам. як нафари дигар нависонда: ассалому алайкум. аз куҷо фаҳмем? ответи РВП-ра. бо тариқи проверка кардан ҳам мешавад. мисол сайт ҳастай, бо тариқи сайт ҳам мешавад, агар ки рафтан нахоҳем. як нафари дигар нависонда: ассалому алайкум акаи Сорбон. ве гуфтаен даъваткунӣ ба хизмат ҳозир ҳаст ё ин ки не? не, ҳозирашда нестай, тамом шудагӣ ҳастай. як нафари дигар нависонда: салом. барои чӣ гости якмоҳа мекунанд? давомаш чо каранд дар кор? гости якмоҳа намекунанд. нафарое ки гости Россия мераванд 3 моҳ мақсад муҳлат доранд барои дар Россия истодан. як нафари дигар нависонда: акаи Сорбон, дар главни сурати маршрутка монди. маршрутка плик қимат мешавад чӣ? ҳамун видеоро бидрои тамошо кунӣ ба мефаҳмӣ гап сари чӣ рафтаистай. як нафар нависонда: ассалому алайкум ака. маро аз Москва гардонданд. сабабашро нагуфтанд. чо кунем?
метавонед ки боз аз сари нав сафар бикунед ва вориди Россия шавед. баъзе ҳолатҳое ҳастанд ки бе ягон причина мегардонанд ва дигимбора иҷозат метиҳанд. Меликов нависонда: извини брат, ин новости барои мардуми деҳот нест. мақсади гапта нафаҳмидам. барои касе ҳаст нест ки барои мардуми тоҷик мо видео мекунем. як нафари дигар нависонда: бисёр кори хуб шуд, автобусҳо бозам зиёдтар шавад, нақсар мешавад. бале як линияи нав дар шаҳри Душанбе кору фаъолияти хича сар кард. як нафари дигар нависондае ки салому алейкум, депортатсияҳоро кай ҳуй мекунанд? дар бораи амнистияи депортатсияҳо ҳозира шуда информатсия нест бародари азиз, чизе ки аниқ шид баъд худо хоҳад видео мекунем. як нафари дигар нависонда: салом акай Сорбон, патент аннулировать шавад, метавонам бо граница гузарам патент кунам. Не, патент ки аннулировать шавад, шумо аз рӯзи аннулировать шудагиш 1 сол ҳисоб кунед, баъд ҳуқуқ пайдо мекунед ки боз патенти нав бигиред. то муддати 1 сола шумо гирифтани патента ҳуқуқ надорем. зиндаву сарбаланд бошем. то барномаҳои дигар худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.